ассалому алейкум тамошобинони азиз. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Фаберлик ва аксҳое ки шумо дар экран мебинед и якумне дуюм хонаи ма дар Тоҷикистон, дар ватани азизмон шаҳри Душанбе, дар центр, дар Садбарг, ки ҳоли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. Аз домои нав духонагӣ чиста аз пули меҳнати худам, бе ягон қарз, бе ягон кредит, аз пули компанияи Фаберлик харидорӣ кардам. барои шумо абзор мекунам, хонама марҳамат тамошо кунен ва ма барои шумо дар бораи меҳнатҳои худам маълумот метиҳам. як вақтое ки марам як занаки хонашине будам ки дар ягом чӣ бовар надоштам ва фикр мекардам ки агар ман ягом кор кунам, яки ягом бало мешавам, дар қади кӯча мемонам, фарзандои ман чӣ гап мешава, чӣ кор мешава, ҳама вақт дар тарс будам. Лекин то он рӯзе ки шумо метарсен, зиндагитона дигаргун карда наметонен. дар зиндагӣ нотарс шудан дар кор, мубориза бурдан дар кор, барои ба орзуҳо расидан кор кардан дар кор, хоби ширини нози роҳатмона киштан дар кор ва ҳаракат кардан, меҳнат кардан дар кор ва обязательно соҳиби на танҳо бо аз ин дам хонаҳои зебо мешавен. ман орзу мекардам ки як хаскапа дошта бошам. бовар кунед апахоҳаро, лекин дар гӯшаи хаёли ман набуд ки ман соҳиби чунин хонаи зебо мешавам. ин якумин хонаи ман нест тамошобинони азиз. ман дар шаҳри Новосибирск 3 хонагӣ харидорӣ кардагим бо маблағи 10.5 миллион. бениҳоят дар шароити зебо фарзандони ман зиндагӣ мекунанд, дар беҳтарин мактаб таҳсил мекунанд, дар беҳтарин шароитанд ки аз ягом чӣ камбудӣ надоранд. болоӣ худованда беҳисоб шукрона мекунем ки дасти бахайр дорем, бо як гала корҳои бахайр кардем ва грандиозни новости ма боз ин аст ки ман дар синни 31 солагим ба зиёрати хонаи худованд рафтам. шуморам апахоҳаро кор кунен, иншоалло ба ҳамин рӯзо мерасем.